дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров факултети журналистика таъсис дода мешавад. дар ин бора дар нишасти хабари масъулини донишгоҳ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. раиси донишгоҳ бо назардошти талаботи бозори меҳнат ба таъсиси 10 ихтисосҳои навро ба роҳ монданд. инчунин масъулини донишгоҳ тасмим доранд ки дар соли хониши 2020-2021 боз 22 ихтисоси муосирро таъсис диҳанд. Худо агар хоҳад инсон қабул мешавад, нақшаҳои таълимиш пешниҳод шуд. стандартҳои мо пешниҳод кардем вазорати маориф ба то моҳи апрел акар мо стандарту нақшаҳои таълимиш ҳамаша мегирем. имрӯз нақшаи таълимӣ барои муаллим не сохта шудагӣ не, барои касбияти донишҷӯ сохта шудааст. аз ҳамин нуқтаи назар стандарти давлатӣ ва нақшаи таълимӣ сохта шуд. масъалаи дигари нишасти матбуоти ин фафти омӯзгорони ин ниҳод давоми соли гузашта маҳсуб мешуд. дар соли 2020 24 омӯзгори донишгоҳи мазкур фафтиданд. бино ба маълумоти масъулини донишгоҳ аз ин шумора 4 нафар бо сабаби бемории илтиҳоби шадиди шуш фафтиданд. инчунин 258 нафар дар вақти пандемия ба дарсҳо иштирок карда натавонистанд. аз ин шумора 203 нафар омӯзгор аз оғози пандемияи COVID-19 бо пешниҳоди варақаҳои тиббӣ мавриди карантин қарор гирифта муваққатан фаъолият накарданд. масъалае ки имрӯз ба дӯши мо гузошта шудааст ки мо ба қайд гирем, мо дар он сурате ки вақте ки мутахассиси мо мебинанд ва нуқтаҳои тиббӣ пешниҳод мекунанд, мо ҳамуда ба қайд гирифтем ва назорат бурдем ки дар ҳақиқат бисёрашон хонашон ба табобат гирифтанд. дар ҳамон вақт пешниҳод карданд ки мисол як 3-4 нафари омӯзгорон пешниҳод карданд, дар ҳақиқат ковид тасдиқ карда шудааст. инам пешниҳод шуд. бисёрашон бемориҳои дигари шӯшкатӣ инам пешниҳод шуд бисёртар. ва ҳамзамон бо дигар бемориҳои мавсимӣ низ дар ҳамин тӯли вақти пандемия буд ба қайд гирифта шуданд. мо аммо дар маҷмӯъ он корҳои пешгирие ки аз тарафи мутахассисои мо пешниҳод карда шуда буд, мо ба қайд гирифтем ва ҳамзамон он шахсое ки ҳангоми ба қайдгирӣ шахсои масъули мо ба қайд гирифта шуданд, мо то охира назорат бурда шуд ки то ҳамин супоридани имтиҳонашон, то омӯзгор ба кор ҳозир шуданашон ҳамаш маълумото ҳаст. дар соли таҳсили 2020-2021 3735 нафар донишҷӯ ба курси якум дохил гардиданд ки нисбат ба соли гузашта 181 нафар зиёд мебошад. шумораи умумии донишҷӯёни донишгоҳи мазкур 23130 нафарро ташкил медиҳад ки аз он 10302 нафар дар шӯъбаи рӯзона ва 12828 нафар дар шӯъбаи ғоибона таҳсил мекунанд. тибқи квотаи президентӣ 870 нафар, аз онҳо 494 нафар духтарон дар шӯъбаи рӯзона ва 9 нафар дар шӯъбаи таҳсилоти фосилавӣ таҳсил доранд. қабул тариқи маркази тести қабул мешавад ва аллакай дар худа ҷош муайян аст. мо ина фақат дар кадом ҳолат зиёд карда метавонем? дар ҳолате ки тибқи низомнома дар раванди хониш агар аз курси 2 дар семестри 4 агар бай 75% боҳои хубу аъло дошта бошад, дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок кунад, 1-2 мақола дошта бошад, тариқи гӯем ки низомномаи муқаррар гардида мо онро буҷоид кард. бо амна фоиз дорад. аз 3% теъдоди умумии донишҷӯ дар бар дорад. ба ҳамин хотир вай хоҳед нақад кам мешавад. ина мо муайян намекунем. ина фақат мо донишгоҳ фақат тариқи низомнома метавонад ба гурӯҳи буҷоӣ қабул кардан. дигар ҳуқуқ надорад. дигараш ҳамаш тариқи маркази миллӣ яъне ки амалӣ карда мешавад. қабул тариқи маркази миллии дар он ҷо муайян аст. ҳамин хотир дар соли таҳсили 2019-2020 донишгоҳро 4623 донишҷӯ хатм намуданд ки аз онҳо 1997 нафар ба шӯъбаи рӯзона, аз он ҷумла 604 нафар ихтисоси омӯзгориро тариқи буҷавӣ, 181 нафар квота ва ихтисоси ғайри омӯзгориро 1393 нафар, аз онҳо 110 нафар тариқи буҷавӣ, 2492 нафар шӯъбаи ғоибонаро хатм намуданд. бояд қайд кард ки дар донишгоҳ дар умум 34% таҳсилот буҷавиро ташкил медиҳад. гузориши Ганҷина Олим ва Наимҷон Айёбов барои барномаи иттилоотии Хабар.